тамошобинони азиз, бисёре аз шумо хоҳиш карда будед ки шолк нишон тиҳед. Ина марҳамат навинка шолк омадай, беҳтарин гилай ва яй сангои хамелёни калон задагияй, нусхаи дили ҷигар. Ина бинед чӣ хел фасон омадай. Нархи 350 сомонай. Донада оптумда бо арзон мешава. Хулоса нависе дар WhatsApp бо ман мефаҳмонам. Муллой макай бинед. Ай кадомш ки чанд та доред амуна нишон тиҳед ки вақте заказ кардам боша. Ира бинед чӣ хел муллой маки хушрӯ. Доставка дорем. Чанд наму доставка дорем дар WhatsApp нависе маш мода мефаҳмонам. Ина бинед чӣ хел хушрӯ. Иям ам хелай. Ина аз наздик 350 сомонан ина бо арзон мешава дар WhatsApp нависе ман мефаҳмонам. Ана гилои беҳтарин люксовия аҷоибот шолки тоза. Ино бечи хол пӯшида мешава. Тамошобинони азиз ба назар гиред. Ҳамаш сангои хамелёни анамхе калон задагиай. Бинед чӣ хел хушрӯ метова. Дар тана бо дакрта вақте мекунӣ бо ва намудуш аҷоиб фасон мешава. Шолка бовар кунед тез мегиран. Ҳами бозорда ки омад дарав мегиран. Барои аввал шумо метавонед дархост кунед барвақтарак. Мо доставка дорем. Фақат интернет кати кор мекунем. Илтимос агар дар кор шавад нависед. Тамошобинони азиз анаинаш бошад дигар нусха байкадагиай сангиш задагиай. И тамом шуда буд бо омадай. Ина марҳамат дигар рангшам ҳастай. Дер намонед аз шолко беҳтарин шолкоай бо нархи беҳтарин 350 сомон. Чӣ тавре медонед ҳама ҷода шолк ҳозир 600-700 сомонай. Ина диде 350 як либосаш касе опт мегира, касе мисол 2 та 3 та мегира бо аллакай арзон меша. Ино аз ин нархе ки ҳаст. Дӯстони азиз шолк бромадай дар анамин тигр. Медонам бисёре аз шумо наз мебинед шолка тигра нусхаша. На марҳамат метавонед аз шолкам тигр заказ аз тиграм шолк заказ кунед. Хулоса марҳамат беҳтарин ишам амин нарх. Аз дигар наму тиграм омадаю и дигар рангай. Бисёр духтарако менависанд ки ҳамхе паплинои тигр нишон тиҳед ё ин ки ягон материал нишон тиҳед ки нусхаи тигри дошта бошад. Инаиш бо зардаш. Иям нархш ҳамахел. Ҳамашон бо арзон мешава. Анаиниш бошад нусхаи индиски. Индиски диде аҷоибот шолки индиски. Инам як либосаш 350 сомон. Дӯстони азиз дер намонед. Беҳад хушрӯ метова киртада. Ана бо ҳаст аз анаи намуд гулчадор. Аз наздик бинед чӣ хел яй материалаш. Иям ами 350 сомон як либосаш. Иям шолкай? Хушрӯ. Ана шолки кабуд омадай. Ина диде 350 сомон. Кабути баландай. Аҷоиб. Иҷа камакак сафедтар омадагиай не ки аз наздик ҳам хе кабути чомнияй хушрӯбай. Рангаш ҳози и ранг модадай. Ана ба их новинка хушрӯ. Аҷоибот бинед. Фасон. Иям шолкай. Як либосаш 350 сомон. Бо арзон мешава. Ира бинед инам хеле шолкай. Ана и евростила. Хушрӯ лоймак. Ида ба фикрам не ки чӣ хол мерава. Намерава чӣ хол. Ина. Диде игли евростил. Як либосаш инам нами 350 бо арзон мешава. Шумо дар WhatsApp нависед бо машмода пратар мефаҳмонам доставкаомона. Шумо аз муддати кӯтоҳ сар карда то 3 ҳафтара метавонед заказ кунед. Доставкаи мо мерава. Ина барои духтарако чӣ хели хушрӯ омадай. Ай шолк розви дора. Ина
аҷоиб. Аз дур бинед рангаш хушрӯй аст ки бо аз наздик мебинӣ фасони бадай. Нархиям 350 сомон як либосаш. Оптумда бо арзон мешава, дута сетаям гире бо арзон мешава. Ҳами шолко. Ана баъд охиронда яктай дига ҳаст. На, зарди беҳтарин. Гулош фасон. خلاصه тамошобинони азиз, кадомеш ки дар кор бошад, суратша гиред аз видео скриншот карда дар WhatsApp мо партоед, доставкаша мефаҳмонам. мо чанд раҳи доставка дорем, бо пратар худам дар WhatsApp мефаҳмонам. боқӣ саломат бошед, хайр.